ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони канали мо Насим Теҷешерунар. имрӯз яъне ки мо мошинбозори ноҳияи Дӯстӣ рафтем ки якчанд мошинҳоро баҳри шумо абзор кардем, навор кардем бо нархҳои арзон ва дастрас мебошад. Ва дӯстони азиз, агар шумоам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 ва 44 суратҳоша қатъи маълумотош дар WhatsApp партоед, реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. خب دوستان عزیز، لایک ها را فراموش نکنید، حتما در کانال ما ابونه شوید چون که دستگیر شما پیشروی ماست. دوستان عزیز، اولین ماشین فروشیمان در نوار امروزه تویوتا فیلدری فروشی است که سال برآمد 2014 سال. мотор объем 1.5 литр бозор азиз, коробкаш автоматикай, сӯзишворияш гибрид будааст. Объем мотор 1.5 камрасход автоматик, мултирол абагрев сидени кондиционер кор мекунад. Хулас мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. 4 диска балон пачка, краскаш ягон сарапина кор надорад. мотор коробка кадави сатвоиз қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархи мошина Шерунар 110,000 сомониш мега. боз гуфтаге ки савдо дорад. рақамҳои WhatsApp-шон, рақамҳои дастишмондагӣ марҳамат метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 2 июли мо мошини фурӯшӣ Hyundai Tucson ҳастай, соли баромад 2011. мотор объем 2 литр, коробкаш автоматикай, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтаге ки дар ҳолати хуби техника мебошад. хоб мултирол абагрев сидени 4 дар электропакет, ҳолаташ бениҳоят хуб. документи солонаш буд-шеген ва утилизатсия кардагӣ будааст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дискои престижни ҳолаташ хуб. мошин гуфтаге ки як даст фақат гаштагиай 4 веде будааст. 4 та балонаш яъне ки ҳаракат мекардааст, кор мекарда Шерунар. хулас нархи мошина 120,000 сомониш мега. муомила дорад гуфтагиай. мошин як даст гаштагӣ старт стоп ба кнопка қади заводӣ мешавад. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои рекламада 1091 қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эъломи Opel Astra H ҳастай дар кузови универсал, соли 2012, мотор 1.6, коробкаш механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтаге ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. хоб 4 та балони пачка, панмоидига ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги. нархи Astra H бошад дӯстони азиз 75,000 сомониш мега. боза савдо дорад. хулас мошин бе ягон расход, ҳолаташ хуб, боз савдо мешавад. савдо дар назди мошин. рақамҳои расидкиш, рақами WhatsApp ва дастӣ ҳардеш кор мекунад. мултирол 4 дар электропакет, кондиционер кор мекунад. дар рақамҳои реклама 991 118 29 16 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ассалому алайкум дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин мошини фурӯшиамон Opel Astra F дар кузови караван аст ки соли баромадаш 1996 сол мебошад. бадруи азиз, мотор объем 1.6 литрай, газу бензин ҳардаш кор мекунад. мошин гуфтаге ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, краскаталаб нест. ина марҳамат даруни салонша бо диққат тамошо кунед. бадруи азиз, пробегиш бардори азиз 346,000 километр гаштага. ина ҳолаташ марҳамат бардори азиз. салоншам тоза ҳай, кузовшам кор надоштааст. чуқолои нав кашидагӣ, кадомое ки караванхар бошед Шерунар, караван состоянияш хуб будааст. ина ҳолати балонош, дискои простой, 4 та балони пачка дорад. кузовшам ина инҷош бардори азиз камтар хай кор доштааст. ба хайра, марҳамат бардори азиз. нархи мошина 35,000 сомон мега. боз ҳатман аз номи сомонаи мо гап занед, савдо гуфтагие ки мешавад. 1 сола ҳуҷҷати пурра дорад, утилизатсия кардагӣ тайёрай.
кузовтам ягон кор надорад шерӯнар. Марҳамат. Ака як капот шавӣ ки ина шерӯнар ҳолати балонша тамошо кунем. Состоянияш хуб. Салоншам тоза шерӯнар. Марҳамат. Инвалои азиз, кадоме ки караван дархост кардагӣ бидем бо нархи арзон ва дастрас мебошад. Ина ҳолати багажшам тамошо кунем. Инвалои азиз, мошин ҳолатиш бениҳоят хуб аст. Хоб, инак ба салон чиам мебинем дӯстони азиз. Моториш 1.6 простой ака. Моториш 1.6 простой. Мотори навзадагӣ чашкиёш варид надорад дӯстони азиз. Гарантия қатъӣ на аккумулятор ҳамаш пачка мошин хулас ба кор тайёр бе ягон расход. Кадомое ки караван дархост кардем нархша 35 мега. ҳатман аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед, боз арзон мешавад шерӯнар. Ака рақамота гап за. Рақамота гап за ака. Бабай 003 66 5005. Марҳамат дӯстон дар 95 хайр дару экна бо менӯшанд. Марҳамат дӯстон дар тамос шавед. Марҳамат дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо Toyota Avensis аст ки соли баромадаш 2000 чанд гуфта ака? 2012 сол. Моториш чанд? Моториш 1.8 коробкаш механикаи бензини холи қади ҳаракат мекунад. Мошин гуфтагия ки фули фул дар ҳолати хуби техник қарор дорад. Ина марҳамат краскаш сиёҳ ҳолаташ хуб. Ина ҳолати балониша бордои азиз, бо диққат тамошо кунен. Ина бисмилла ҳолати дарунша дӯстони азиз. 4 дар электропакет, мултирул кор мекунад, коробкаш механикаи. Ина ҳолати дарунша дӯстон тамошо кунед. Ака кондитсионер кор мекунад? Кондитсионер кор мекунад. Чухолои нав кашидагӣ, салоншам тоза ҳай. Задни камера дора бордои азиз. Ина танировкам кардагӣ, яксолаи пурра ҳуҷҷат доштада шерӯнар. Кадомое ки Avensis дархост кардагӣ бидем. Ина марҳамат дӯстони азиз. Хоб, ҳозир як дақиқа ба пробегшам бинем ку чанқа гаштагиай. Бё ака як чи аз ажганша гиром ки бинем пробегшанқа. Хоб, дӯстони азиз, 291,000 километр гаштагиай мошин. Марҳамат. Дар ҳолати хуби техникаи. Капоча акаи ки капоча ки ма чи тав бихӯрам. Ина шерӯнар ҳолати даруниша тамошо кунем бо диққат. Краскаш сиёҳ, кузовтан кор надоштааст, чашкиёшам варид надорад. Мотор, коробка ходовой сатвоид. Avensis кузови универсал, ҳолатиш хуб. Нархи мошина дӯстони азиз 95,000 сомониш мега. ҳатман аз номи сомонаи мо гап занем, бо савдо мешавад. Ака багаж чаву ки абор. Ина бордои азиз, ҳолати багажшам тамошо кунем бо диққат. Хоб. Ина ҳолати дарунаш. Мошин хулас фули фул ҳамаш кор мекунад. Бе ягон расход, бензини холи дар 100 км чанд мехӯрад ака? Дар 100 км 8 литр бензин меходад дӯстони азиз. Ина марҳамат. Хоб, бо диққат тамошо кунед. Кадомое ки харидор бошад, рақамҳо дар рӯи экран мемонам. Метавонед занг бизанед. ҳатман аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед. Ина шерӯнар мултирул абагрев сидени кондитсионер кор мекунад. ҳолатиш беҳтарин. Ина марҳамат дӯстони азиз. Моториш ина ҳолати моторшам тамошо кунед. Хоб, ака чавӣ ки маҳкам кида тамом. Моториш ина ҳолати моториш дӯстони азиз. Ина ҳолати моториш. Мотор, коробка ходовой сатвоиза кор мекунад бе ягон расход. Нарша дӯстон 95 мега бо савдо мешавад. Ака рақамои телефон да гап за. Рақамои телефони 984 83 18 18 WhatsApp дорӣ ака. Рақамои WhatsApp дастӣ ҳамаш кор мекунад. Марҳамат дар тамос шавед. Дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо мошини Chevrolet Lacetti аст. Соли 2006, мотор объем 1.6 литр борадар азиз. Коробкаш механикаи, гази бензин, гази ёрачор ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтагӣ ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Марҳамат, бо диққат тамошо кунем. Ака электропакет кор мекунад? Электропакет, коробка автомат дӯстони азиз, электропакет мултирул. Хоб, бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Ина марҳамат борадар азиз, коробкаш автоматик. Хоб, ина ҳолати дарунша бо диққат тамошо кунем. Ака биё чико пробег шабине. Пробег шабине ака.
марҳамат дӯстони азиз, мошини навбатиамон яъне ки 4 та электропакет кор мекунад. Хоб салонш ҳам тоза будааст. Ина ҳолати балонеш рӯйнар. Хоб 229,000 километр гаштагай дӯстони азиз. Ина марҳамат. Ку ҳушка. Кушка бака. Ина дӯстони азиз, инак тарафошам хай камера кардем бо диққат. Мошин дар ҳолати хуби техник мебошад. Ласеди 2006 сол. Ина марҳамат шерӯйнар. Ҳушкат. нархи мошина бодрои азиз 35,000 сомониш мега. Боз гуфтага ки савдо мешавад, савдои хуб дар назди мошин. Ина марҳамат дӯстони азиз, моториш 1.6 чи яка простой ешкала? Моториш 1.6 простой дар 100 км чанд қадр бензин мехӯрад? Кам расход ай хулас кам мехӯрад гуфтага. Наша 35 та мегам, ака рақамои телефон да гап за? 934 58 44 48. Марҳамат дӯстони азиз, 35 та мега, ҳатман аз номи сомонаи гап занед, савдо мешавад. Рақамои WhatsApp, рақамои дастиш ҳардеш кор мекунад. Марҳамат муроҷиат кунед. Як баҳодирои азиз, эълон дигариамон ана Mercedes сечкаи простой асай. Солиш чанд гуфтека? 95. Моториш 1.8 литр, коробкаш механикаи, бензиниш кор мекунад. Газиш гуфтага ки хай газша мечаспонед, кор намекунад. Ниҳол марҳамат баҳодирои азиз, мошина бо диққат тамошо кунед. Даро рӯшнои лук ҳам доштагид аст. Кондитсионер кор мекунад ка? Ду дари пеш электропакет. Коробкаш механикаи. Хоб ака биё чика? Ана пробегша бинед чанд қа гаштага? Я жажгана гирон ка? Гирон шид? Ина марҳамат баҳодирои азиз, 477,000 километр гаштага. Коробкаш механикаи. Хоб, инак дарунша бо диққат тамошо кунед. Кадомое ки харидор бошад, метавонед муроҷиат. Ина лук ҳам дошта будааст дӯстони азиз. Ина состоянии балонош. Состояние балонош 80-90% ҳастанд. Худаш қариб наванд балонош. Ку ака багаж чикор мешава? Кнопка я? Ипара. Ина ҳолати дарунаш. Багажшам тамошо кунед бардои азиз. Чашкиёш варид надора? Чашкиёш варид надоштааст. Кузовшам тоза будааст дӯстони азиз. Кузовшам тоза будааст. Марҳамат. Тамошо кунед бо диққат. Мошин хулас дар ҳолати хуби техникаи находу заводӣ мешавад, ба кор тайёр. Нархи Mercedes сечкаи простой баҳодирои азиз 35,000 сомониш мега. Боз гуфтагия ки савдо мешавад. Ака як капот шавӣ кабо. Марҳамат баҳодирои азиз, кадоме ки сечка хар босед, сечкаи простой бо нархи 35,000 сомон. Абак рӯй чи капоча? Ина баҳодирои азиз. Хулас ака дар 100 км чанд қа мехӯрад бензин? 8 литр мехӯрад. Капоча маҳкам кун. Рақамои телефона гап за ака? Рақамои телефонда. 40 30 95 26 WhatsApp дорӣ? Марҳамат дӯстони азиз, рақамои WhatsApp, рақамои дастиш ҳардеш кор мекунад, метавонед муроҷиат кунед ва ҳатман аз номи сомонаи салом расонед. Варианти алиштан гуфтага ки пешниҳод кунед. Хоб, инак дӯстони азиз, мошини навбатиамон Opel Vectra A мебошад, кузови седан, солиш 1995. Моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи, бензини холи хади ҳаракат мекунад, газ гуфтага вообще задагӣ нест. Хулас нархи мошина дӯстони азиз 25,000 сомониш мега. Бо ҳатман аз номи сомона мо гап занед, савдо мешавад. Ина ҳолати даруншам тамошо кунед шерӯйнар. Хоб, дарош ака рӯшнои ана? Сентразамок. Сентразамок. Хоб, пробег дӯстони азиз, марҳамат 467,000 километр гаштага. Коробкаш механик. Тамом ина мега бо. Тамом қабул ака. Ина марҳамат дӯстони азиз, хай мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтага. Мотор, коробка, ходовои 100%. Хоб, ина марҳамат. Даруни ақибшам тамошо кунед. Багаж чакави ки
ҳо чӣ ака ина марҳамат дӯстони азиз нархи мошина 25000 сом мега чашкиёш ака варид парид надорад ягонташ пеши қафо ягонаш надорад ака ина нигоҳ кунед дӯстони азиз ин ҳами қадар дефект дошта будааст тамом дискҳои простой баллонои пеши баллони ахир наван ака чорта баллони пачка задагӣ гуфтагӣ ина ҳолати ака капот шавӣ ки абор ина марҳамат дӯстони азиз хоб ина моторш простой ака як гӯшаши простой дар 100 км чанд км мехӯрад ака имам 6 литр фур мегардум я 100 чанд км мегардум марда гурия тамом ака ина ҳолати чашкиёш нормай хича мехӯра бузёд немехӯра ина ҳолати чашкиёш наша 25 та мегам ака рақамои WhatsApp дастида гап зад рақамои WhatsApp 937 937 20 10 46 WhatsApp дори ака WhatsApp дасти ҳадаш кор мекунад ҳатман аз номи сомонаи мо салом расонед ина марҳамат бардори азиз инак боз як тӯйдгар Mercedes H-ка қабул кардем бо нархи арзон солиш 1994 охириш будааст моториш 2 литр коробкаш механикай газа бензин ҳардаш кор мекунад мошини хулас бардори азиз ина марҳамат ҳолати баллонша тамошо кунем краскаталар неста ҳолатиш хуб кадомое ки сечка халқ бошед шерӯинар бисмиллаҳи роҳмани роҳим дарош ака рӯшной ана дарош рӯшной ана электропакет нест дарош электропакет коробкаш механикай ина марҳамат бисмиллаҳ 258000 километр гаштагӣ бардори азиз лукам дора ки маҳкам аё кондисионерш кор мекунад кондисионерш кор мекунад хулас салоншам тоза будааст шерӯинар ина марҳамат электропакет ҳамаш кор мекунад кузовшам тоза будааст ягон ҷош сарапина краскаталар нестай нарх рака чанд сомоне нархи мошина 45000 сомониш мега боз савдо гуфтагия ки мешавад кадомое ки сечка хар бошед бардори азиз марҳамат ҳолати даруншам тамошо мекунем ҳолати багатша хоб ина чашкиёш варид надорад шерӯинар ҳозир ака рақамота гап за 93 гап 327 48 рақами WhatsApp дора ака бо мегафонам дорем ака рақами WhatsApp ами WhatsApp дора хе WhatsApp тавоз меонем ака рақами WhatsApp рақами дастиш ҳар дар рӯи экран мондагия марҳамат дӯстон метавонед дар тамос шавед марҳамат бардори азиз каравани тоза дархост кардем караван солиш чанд гуфтага солиш 1997 сол моториш 1.6 литр коробкаш механик газа бензин ҳардаш кор мекунад гази Евро 4 кузовшам тоза будааст шерӯинар 4 та баллони пачка хоб дискҳои простой задагӣ газа бензин ҳардаш кор мекунад ина марҳамат даруншо тамошо кунед 302000 километр гаштаги шерӯинар хоб марҳамат иш маҳкама ака чӣ када маҳкам даст марҳамат бардори азиз кузовшам тоза бардори азиз кадомое ки караван дархост карда бидем хоб нарх ака чанд сомоне нархи мошина 40000 сомон мега як сола пурра ҳуҷҷат дора авторизатсия кардагӣ тайёр хулас мошин бе ягон расход дар 100 км чанд ха бензин мехӯрад ба бензин гаштагӣ пробегагӣ чанд ха 8 литр дар 100 км мехӯрад ака 10 литр газ 120 км дар 10 литр газ 120 км ака мерафта будааст масла намехӯрад мотор коробка хадавои сатвиз ака як капот шавӣ ка хоб ина марҳамат ҳозир даруни капотшам яъне ки мотор ҳамаша камера мекунем бардори азиз кадомое ки караванхар бошед нарша 40 та мега боз
иншоалло ки савдо дорад. Моторш як гишаҷи простой, ина ҳолати чашкиёш барид парид надоштааст. Хоб, ина марҳамат дорда азиз. Рақамота гап зака? 4 та 1 7 15 14 WhatsApp дори ака? Рақамои WhatsApp, рақамои дастӣ ҳар душ кор мекунам. Марҳамат дӯстони азиз дар тамос боред. Бодори азиз, кадомое ки мошини арзон дархост кардем, ина марҳамат широинат, нақша 9000 сомон мегӯяд. Солш чанд ака? Солш 1995. Бензини холи қади кор мекунад. Бензини холи қади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техники бодори азиз. Бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. Ина даруни салонашо тамошо кунед. Хулас ҳозир як дақиқа пробегшо мебинем. ина хай пробегшо тамошо кунед. ина широинат. Бензини холи қади вообще газа дидаги несай, кадомое ки 0.90 дархост кардаги будем. Акай маҳкама чӣ қадаи? Биё хайна. Ҳолати 4 та дискаҳои простой, 4 та баллони пачка часпонаги, кадомое ки дархост кардаги. Ина широинат. Мотор, коробка, ходовой сад фоида. Документи чанд хад ямонага ка? Документиш як муидия сурок дорад. Утилизация кардаги тайёра. Ина самбуферш кади ба самбуферш хулас меравад широина. Ина марҳамат. Самбуферу оригинал часпонаги соз мехона хулас. Нарша нах там мегӯ боз савдо мешава ака. Нархи мошина 9000 сомон мега боз гуфтагия ки савдо дорад. Ина марҳамат. Ина ҳолати балонаш. Бодрои азиз. Ака рақамота гап за 808 51 14 14. Марҳамат дӯстони азиз, мошино дӯстороне ки мисол бодрое ки советский дархост кардем бо нархи 9000 сомон савдо мешавад. ҳатман аз номи сомонаи мо салом расонед. Утилизация кардаги тайёр як моҳ ҳуҷҷат дорад. Рақами WhatsApp доред байқадака? WhatsApp дасти ҳар деш кор мекунам. Марҳамат дар тамос боред.